дастархони тоҷикии мо аз чиё иборат аст? Имрӯз ман апамон тайёр кардааст ин дастархона ва ҳозир пешкаш шумо мекунад ва мегӯяд ки дар инҷо шумо маълум аст дековоз яке аз ҷойҳои мигратсион мегӯянд, яъне центр мигратсия, центр тоҷико, танҳо тоҷикони узбеко, қирғизо дар худи дековоз аст. ба ҳамин хотир чӣ ҷашнем ки мешавад, дар ҳамин дар ин дековоз мешавад. Дар ин кафе ки ҳозир мо дидем, кафеи Алдара буд, ба фикрам дар худи дар ин дековоз аст ва рӯбарӯи ин яке аз кафеҳои гранат ҳаст ки дар инҷо ҳозир медароем ба шумо шинос мекунем ки кадом миллат дар инҷо омодаи дастархони миллӣ кардааст. Ба ҳамаи шумо гуфтам, как я вам всем сказал, что киргизы, узбеки, таджики, все здесь национальные блюда, одежда, танцы и так далее готовились для того, чтобы показать людям, что как они живут, как они радуются во время праздника. Соня здесь, шумо дед ба канали мо имрӯз як ҷашни миллии узбек, киргиз, тоҷики, имрӯз дастархони тоҷикиро шумо пешниҳод мекунам ва нафароне ки ин дастархонро омӯза кардам, худи онҳо дар инҷо аст, шояд беҳтар ба онҳо ман шуморо шинос хоҳам кард ва ҳозир бошад дастархони миллии тоҷикиро ба шумо тура наметавонам меташош. Дастархони тоҷикии мо аз чиё иборат аст? Имрӯз ман апамон тайёр кардааст ин дастархона ва ҳозир пешкаш шумо мекунад ва мегӯяд ки дар инҷо чиё ҳаст. Марҳамат. Дар дастархони имрӯзаи мо далда аст, ҳамчунин самбусаи тоҷикӣ дорем, мантуҳои тоҷикӣ ҳаст дар мо, пирашкиҳо ҳаст, оши палои тоҷикӣ аст, нонҳои тоҷикии мо. ҳамаи чизе ки дар ин ҷо ҳаст, ин аз дастархони миллии мо имрӯз тайёр карда шудааст. Ба дасти ва пешкаши ҳамаи тамошобинон меҳмонони имрӯза. марҳамат. ташаккури зиёд апаҷон, раҳмат барои заҳмататон. Ина бародарони азиз, кӯли мухлисони канали мо, бинед ки имрӯз омода кардан дастархони тоҷикӣ барои мардуми ғарбия вақт надорад. Дар ҳама маракҳое ки дар шаҳри Екатеринбург мегзарад, ин апам иштирок дорад ва ҳама вақт дар хушии хурсандӣ ва ободии мардуми тоҷик дар ғарибӣ аст. Чӣ гуфтан ин апаку як сухан кунем ба мардуме ки дар шаҳри ғарибӣ аст? Ассалому алайкум. нағзе бачаҳосози нағзе духтаро, касе ки дар ғарибӣ ҳастед ва мусофират ҳастед, худо ҳаматонро нигаҳбон шавад, обод бошед. биёед тарафҳои мо, инҷо мо ташкилӣ карда истодем, биёед. марҳамат. ба ҳаматон саломи гарми ҷӯшони ман. худо нигаҳбони ҳамаи чизи шумо бошад. саломат бош. як ҷаҳон ташаккур апай зулфия. чизе ки апай зулфия гуфт, мо ҳама вақт дар хушию хурсандӣ, дар саломатии шумо мо хуш ҳастем, хурсанд ҳастем. сиҳат саломат бошед. ҷо на танҳо занон, балки мардакҳои мо ҳам дар ин ҷо қатори ин апаву хоҳаро ҳама вақт дар хушию хурсандӣ, дар ободонии мардуми ғариб ҳаст ки байни дигар миллатҳо мо ҳама вақт сарбаланд бошем. ба ҳамин хотир ҳама вақт маъруфҷон дар ин ҷо омода аст, тайёр аст ки ҳама вақт дастархон барои дастархони ман дастархони тоҷикро хушусонда мардона мегӯем, чӣ ки мардакҳои мо меҳнатдӯстанд ва маъракаро ба пеш мебурдагии главни ин мардакҳо мардои тоҷик ҳастанд ки ош шӯрборо дар дег мекунанд. дар ин ҷо бошад ин бародармон зеби зиннати дастархонро худаш ба назар гирифта, худаш ҷобаҷо карда истодааст. салому алайкум бародар. дӯстони азиз, инам бародармон. аз пеш бо шумо ҳамшинос кунам ки ин бародармон чандин сол аст ки мо дар ҳамин маъракҳое ки тоҷико дар шаҳри ғарибӣ мегузаранд, ин бародарро мо дидем. бародар медонам ки хеле кортон бисёр аст ва мехоҳед ки дар ҳамаи ҷо хушии хурсандии мардуми ғариб шумо бошед, иштирок кунед ва беҳбудӣ кунед. ва мехостам ки баҳри мардуми ғарибе ки имрӯз мо шуморо тамошо мекунед, зинда бошед. инак дуоам шуморо мебошад. инак ҷайсидем дар қатори дигаро нағди ҷинси тоҷикӣ бародармон ҳама вақт омода аст ки дастархонҳоро бо зеботар кунад.